ассалому алайкум биёндагони гиромӣ. Тавре мебинед имрӯз гурӯҳи ҷуддии мо дар варзишгоҳи ирсол қарор дорад ва ин ҷо дастаи мунтахаби Тоҷикистон бори аввал рӯзона машқҳои худро баргузор мекунад. Зеро маҳз бозӣ бо дастаи мунтахаби Урдун соати 14:30 ба вақти Қатар зоҳир мегардад ва футболбозони мо маҳз ҳамин тайёриҳояшонро дар ҳамин соате ки ҳоло баробар бо 14:30 аст шурӯъ мекунанд ва ин ҷо омодагӣ мегиранд. ва ҳаминро ман шунидам ки мезанем мегӯяни бозиро намедонам бозӣ бо Урдунро дар назар доранд. бале бо як даста Тоҷикистон гуфтанд онҳо ба машқҳои худ шурӯъ мекунанд. Ба мо ҳам иҷозат нест ки ин ҷо хеле зиёд бошем, зеро имконият ба мо даст намедиҳад. Ин ҷо ҳама аз рӯи соат аст, аз рӯи дақиқа аст ва сония аст. футболбозони мо бо як рӯҳияи баланд ба бозӣ бо дастаи мунтахаби Урдун омода мешаванд. Дастаи мунтахаби Урдун яке аз дастаҳои пурзӯр аст ва тавонистааст ки ба бозиҳои 8-1 ниҳоӣ мисли дастаи мунтахаби Тоҷикистон барояд. Аммо ҳоло Рустам Якимов лад бардоштааст ва боз ду нафари дигар ҳам ҳамин гуна лад доранд. оё шумо дар бораи мукофотҳое ки аз ҷониби президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон Рустами Эмомалӣ таъин шудааст ва барои баромадан ба даври бозиҳои нимниҳоӣ ҳамчунин шунидаед? албатта, аммо фикри мо дар бораи ғалаба кардан бар дастаи мунтахаби Урдун аст. маблағ алҳол барои мо чизе нест ва мақсади асосияшон ғалаба бар Урдун аст ки он ифтихори ҳар кадоми онҳо хоҳад буд. яъне ба бозӣ таъсир намерасонад, ҳамин тавр? бале, тавре ман ба шумо гуфтам, ҳоло мақсади мо фақат бозӣ аст, бозӣ дар муқобили дастаи Урдун. баъдан ҳамааш мешавад, ҳам мухлисон, ҳам мардуми Тоҷикистон ва ҳам Федератсияи футболу президенту ғайраву ғайра. оё дард ба наздикони шумо нороҳатӣ эҷод мекунад? фавран ғамхори хеш малҳами Perdifen активро истифода баред. формулаи малҳами пуртаъсир зуд ба бофтаҳо ворид шуда дардро сабук месозад. азизони шумо бо ин малҳам дубора аз зиндагӣ лаззат мебаранд. ғамхори шумо ин малҳами Perdifen актив. бозии байни дастаҳои мунтахаби Ироқ ва Урдунро шумо дидед? урдуниҳо аслан дар поёни қисмҳо хуб бозӣ мекунанд ва фишорро зиёд мегардонанд. ин аллакай дар як бозӣ не. бале, бозии байни дастаҳои мунтахаби Урдун ва Ироқро ҳамагон дидаанд. Урдун яке аз дастаҳое аст ки дар ҳақиқат дар нимаи дуюм қисми поёни қисмҳои аввалу дуюм бисёр ҳам босуръат бозӣ мекунад. ҳатто дар муқобили дастаи пурзӯри Ироқ ҳам онҳо тавонистанд ки маҳз дар дақиқаҳои охир ба гол задан қодир шаванд. дар ёдатон ҳаст, дар шаҳри душанбе ҳам 60 сония ба мо имконият дод ки дар вохӯрӣ бо онҳо дар бозиҳои интихобии ҷоми ҷаҳон пирӯзӣ ба даст орем. аммо бубинед ки дастаи мунтахаби Тоҷикистон бар Аморот пирӯзӣ ба даст овард ва ин даста дар раддабандии ҷаҳонӣ 42 зина аз мо боло меистад. пас дастаи мо ҳам мавқеи худро дар раддабандии ҷаҳонӣ беҳтар менамояд. ман гумон мекунам ки мо мубориза мебарем ва дар ин ҷо ин муборизаи мо 50 бар 50 аст. яъне кӯшиши бештарро мо мехоҳем ки дар ин ҷо ба роҳ монем ва тавонем ки дар он ғалаба ба даст орем. ҳама хоҳони ғалабаи шумо бар дастаи мунтахаби Урдун мебошанд. ҳоло мухлисони Тоҷикистон бо 2 самолёт ё ҳавопаймо бо хатсайри душанбе давҳа ба ин ҷо меоянд. ба онҳо чӣ гуфтанӣ ҳастед, ҷаноби Шегер? To everybody in Tajikistan, and I want to say salam alaikum to everybody Tajik outside of Qatar and Tajikistan. I can only say you are welcome. Please support us. We will need you maybe to penalties again because this tournament can go very, very big sensation. And I only can say Tajikistan. Babish! Thank you very much. Fantastic. You training, huh? Babish! Thank you very